ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми дураи ватан, шахсиятое ки доимо Сауду ТВ-ро тамошо мекунем ба хотири харид кардани хона, замин ва квартираи арзон. дар хизмати шумо Сауду ТВ бо фурӯши хонаҳои Душанбе. номи видео бачаҳои азиз хонаҳои Душанбе мешава. як ду-се дона хонаҳои дигар ҷо ҳастанд, аз ҷумла Ваҳдат, Ҳисор, Кӯлоб ҳастанд ки байни хонаҳои Душанбе иловааш мекунем. бачаҳо тамошо кунед. обши хуб 10 та 11 дона хона аст. бари шумо пешкаш мекунем, тамошо кунед. барои реклама рақамҳоро мегузорам. шояд шумо дорои замин, мошин, хона, квартира бошед, метавонед дар WhatsApp муроҷиат бикунед ба дили пир. реклама карда фурӯшта мегузорем дар YouTube, дар TikTok, дар Instagram. иҷоза наворда беҳад хонаҳои арзон, хонаҳои заминӣ ва квартираҳои фурӯшӣ ҳастанд ки бари шумо пешкаш мешавад. видеода лайк монед, фикротона комментария кунед, дар канал подписатсия кунед. бачаҳо навора сар мекунед. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област кор фаъолият мекунанд ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати грузоперевозки Акаи Нозима тавсиятон метаҳем ки пашти ҳар ҳафта боршон ба Туркистон мерасад. тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. мақсад ба дили пир аз номи канали ютуби Сауду ТВ занг занед. борои шумо аз 100 миллион зиёд боша, агар омада худшон бортона мегиранд, прямо Туркистон мебаранд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ваҳдат, Регар, Ҳисор, Шаҳри Нав, Восе, Кӯлоб, Фарҳор, Ҳамадонӣ ва дигар ҷои Туркистон хулас боршон мерасад. ҳар ҳафта пашти боршон Туркистон мебарад. азиз, аз номи канали мо занг занед. беҳтарин ширкат, ширкати боярнок, ширкати Акаи Нозим. марамат срочно боротона занг дада роҳӣ кунед. мурод азиз, мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ шаҳри Ваҳдат. нигоҳ кунед хонара. хона просто бо тамоми санъат шай. Ваҳдат ба Душанбе наздикай, наворош кардем. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Ваҳдат, ҷамоати Симиганҷ, деҳаи Панҷикон мега бачаки азиз. 330 000 сомонӣ нархаш. сесотиха, сехонага, телефон, WhatsApp-шон дар рӯи экрани шумо метавонед бо маълумоти пурраша бигиред. ҳарчанд ки ма оиди хона бозӣ нақлтон мекунам. хона чӣ хелай, кадом ҳолатай, кадом состоянида қарор дорад. 330 000 сесотиха, сехонага. аз дарвозаи Ромид мега 5 километр, аз даруни Ваҳдат боша 6 километр роҳ масофа дорад. хуб, кухнӣ дора, баня дора, ҳоҷатхона дора. хонаҳо хуб дуташ мега 3 ба 6 ва як хона 6 ба 3, як хонаш 3 ба 2.5. об доимо ҳастай. 3 сотих замин дорад, документ надора. документоша мекне мете мега. ҳозираша 330 000 сомонӣ нарх. боз аз номи канали Сауду ТВ занг занед, иншоалло арзонтон мекунам. видео камтар дароза бачаҳо, ускорид намекунем, ба ҳоли худ мегузорем. худотон бо хушу тамошо кунед. як фикр да омада аз номи канали ютуби Сауду ТВ дӯстон занг бизанед. лайкҳоро гузоред, дар канал подписатсия кунед. хонаҳотон ранги ҳамин хонаҳои ако видеонавори фасон кароӣ кунед, ё ки рафта худмон навор мекунем дар YouTube, TikTok, Instagram. реклама карда, ҳаракат карда дар кӯтоҳтарин муддат савдо карда метавонем бачаҳо. дӯстон, мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ шаҳри Ҳисор. 165 000 сомон маромат хонаи наздиҳавлигӣ. шаҳри Ҳисор, маҳаллаи Уртабуз, Ганҷрез бачаҳои азиз. 235 сотих замин ва дорои ду хона. 165 000 сом нархаш. адресора гӯш кунед. дохили хонара видео кардем, тамошо кунед. 165 000 сом боз муомила дора. калидор дора, баня дора, ҳоҷатхона дора, об свет дора, наздикиша мактаб дора, аптека дора, ҳуҷҷатҳо
ҳамаш 100% ҳай мега. Инами ҳолат 165,000 сомонӣ ва аз номи канали ютуби Саудо ТВ ба дили пир метонен муроҷиат кунен. Киҷоши шахсиятое ки мо да занг мезадем ки 160-170,000 сум дорем, аз ҳисор мо да хона дар корай. Ина марама дӯстон навор кардем, бибинен, занг бизанен аз номи канали ма. Якта лайк монен, дар канал подписатсия кунен. Ҳамин хонахар набошинен бачаҳо, дастгирӣ кунен, подписатсия кунен. раҳмат ба ҳаматон ки то ҳами 50,000 омадем. умедворем ки бо 100,000 мешем. дар хизмати мардум ҳастем иншоалло. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ душанбе. хонаҳои душанбера ён бо бизанем ба тамошо кунем. рафтем ака. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дар душанбе дар варзо рӯбарӯи бозори кушониён, ҷамоати чорбоғ, диҳаи шодо бачаи азиз. се комната, се сотиха, нарха бинен 1 миллион сомонӣ. 1 миллион рубл не, сомонии тоҷикӣ. адресора гӯш кунед, хона кадом ҳолат, чӣ хел ҷои ободай. нашоти нарх 1 миллион бо муомила дора. ина территорияи ами деҳа полни ҳама стяжка кардагӣ, фасони хушрӯ. нашот нарх савдо мешава. 10 сол шид мега хонара сохтагида. ба кирпичи сурх пухтагӣ хона сохта шудагӣ. хонаҳо дуташ 6 ба 320, якташ 8 ба 320. наздикишда мактаб ҳастай, беморхона ҳастай, 2 масҷид ҳастай, 2 аптека ҳастай. ҳуҷҷатҳо ҳамаш 100% камбуд надора. кредит наметем, срочна сум дар кораи савдо карда мешавад бо нархи 1 миллион. хонара бинен чӣ хел зур бо тамоми санъат бачаи азиз. занг занен аз номи канали Саудо ТВ маълумоти пурраша бигирен. видеора дар чехтон тамошо кунед бачаи азиз. дӯстон мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ душанбе. нигоҳ кунед ака. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дорои 4 ҳуҷра, масоҳати 2 сотиқ замин, шаҳри душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ. 400,000 сомонӣ нарх. фурӯшӣ қарор дорад дар поёни корвон, гравзавод. айроҳи калон мега 2 километр дарун, 1,5 сотиқ, 1,5-2 сотиқ замин, 2 этажа, обсвет постоянӣ. якум этаж мега, якум дуюм этаж, хулас 2 этаж кардагӣ, ремон миёна. якумаш ремондор, дуюмаш беремон будааст. харидор аниқ занг зананд. нархша 400,000 бо савдои создор бачаҳо. аз номи канали Саудо ТВ ба дили пир занг занед. хонаҳо дар канали Саудо ТВ ҳар рӯза савдо мешаванд. нигоҳ кунед чӣ хел зурон. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар испечаки шаҳри душанбе қарор дорад. 6 сотиха, 3 ҳуҷрага, 370,000 сомонӣ нарх. фурӯшӣ дар тарафи масҷиди меҳкалон. аз роҳи калон 1,5 километр роҳ масофа дорад. хона ремонти пешина. бо диққат тамошо кунед бачаҳо. адресора Саудо ТВ нақл мекунад. шумо видеора баъд тамошо кардан гирен. хона да адир ҷойгир ҳастае мега. 370,000 сум нархш. испечак душанбе, 3 комната, 6 сотиха. ин ҳамин ҳолат 370,000 савдо мешавад. муомилаи созам карда мешавад. занг занен масъя кунед. хонаҳоро мо дароӣ мекунем, қабул мекунем, монтаж мекунем, ҷобаҷо мекунем, хушрӯ карда гап мезанем, пешкаши харидоро мекунем. мақсади мо
савдогар бо фурӯшанда, яъне ки чӣ шинос шудан дар видео. шашумин хонаи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае, ки дар ҳамин дом қарор дорад. Якҳуҷрага квартира якум этаж 34 квадрата, гравзаводи Корбон, Душанбе. Хит карден 318 000 сомон, 34 квадрат метр, ремонто зури бад. Як хонагаи фурӯшӣ бо таъмир ва чизу чора дар ошиёнаи якум. Бинои шашошиёна мебошад дар лаби роҳи калон ва бозори ҳаёти нави гравзавод мегӯяд. Дар наздикии корвон об ва барқ доимӣ. одамо зиндагӣ доранд. Дар наздикии мактаб, масҷид ва роҳи калон қарор дорад. нарх бошад 34 квадратара 318 000 сомонӣ кардем. иншоалло бо ячинемчи муомилаи созура занг занем бачаҳо ба дили пир аз номи канали ма. иншоалло бо муомилаи сосон мекунам бачаҳо азиз. мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшии имрӯзамон. квартираи фурӯшӣ ҳастае, ки дуҳуҷрага квартира 11 этаж 47 квадрат метр, Зарнисор, Душанбе, Зарафшон, назди таксиҳои ҳисору регари шаҳри нав ва назди поликлиникаи 14. духонага бо ремонти замонавӣ, лифтош кор мекунад мега. 380 000 сум, 11 этаж 47 квадрат духонага. хуб кондитсионер дора, диван дора, бо ҳама чизу чорааш фурӯхта мешавад. 380 та. доми бобои Бексабр бобода қарор дорад. дӯстон азиз, дуюм блок 47 квадрат, духонагаи 380 000. занг занен пирсон шимачо. доми Бексабр беҳад домошон, беҳад домои зур, талабото аз рӯи миллион бачо. занг занена пирсон бошен аз номи канали Сауду ТВ. доми беҳтарин. мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае, ки якҳуҷрага квартира 3 этаж 45 квадрата, Колхози Россия, шаҳри Душанбе, 280 000 сомон нарх. якҳуҷрагаи 45 квадрат, 45 квадрата. баъзе ҷоҳода ҳами духонага кардистиянд, яки як хона гуфтиянд. хона дар 3 этаж қарор дорад. доми 6 этажа, тиреза қати, дари главни задагиян. хона кирпични. духонагаам кадам мешавам мега. ягон мошин боша қабул мекунем. ватсапда роӣ кунен суратҳои мошинтона. ихел ба нарх 280 000 сомонӣ. занг бизаво маслиҳатка аз номи канали мо. видеода бачаҳо лайк монене, дар канали ма подписатсия кунен, хонаҳотона роӣ кунен, квартираҳотона роӣ кунен. чизе боша дар ватсап дар аввали видео монагай метавонен муроҷиат бикунем бачаҳо азиз. мо реклама карда фурӯшта мегзорем фақат. мегзарем ба нӯҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае, ки дар гардиши Ленинград, Душанбе, фабрика Ленинград, ноҳияи Рӯдакӣ. якҳуҷрага квартира 10 этаж 67 квадрата дар повороти Ленинград, 356 000 сомон. ака гӯш мекунем, нигоҳ кунед чӣ мегӯям. дар назди роҳи калон. хона дар 10 ошиёна қарор дорад, 40 квадрат. хуб ва террас мегӯянд, ку террасаш 27 квадрат ай, обши 67 квадрат мешавад. маълумоти бештар занг занед. хона худаш 40 квадрат ай, яъне ки болош кришарам ами шахсията хонаша дохил шудагиай, вайшам мега 27 квадрат ай, обши 67 квадрат. 10 этаж як хонага 356 000 сум. занг занед маълумоти бештарша бигирен. последний этаж бача азиз. мегзарем ба 10-мин квартираи фурӯшӣ қабулкардагӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае, ки дуҳуҷрага квартира 10 этаж 59 метри квадратӣ, ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе, 385 000 сомонӣ. хонаи нав мега баъд аз таъмири нав фавран савдо мешавад. доми Мастерокай, 59 квадрат, 385 000 сомонӣ. ирӯзанавор дӯстон, хонаҳои Душанбе ба 10 то 11 то хона тамом шид. чизе ки қабул кардем, роӣ кардем, хоҳиш кардем, ёфтем, ҳамаша навор кардам, фасон карда рекламаш кардам. ҳамин навори ма дар якта лайк монем ба хотири меҳнатҳои ма. дар канали Сауду ТВ обуна шен. манои обуна подписатсия аст, ку бачаҳо дар поён подписатсияро зер мекунед.
بعد دالچی خانه های مرا جداد میکنین که سعودو تیوی خانه های زور نوار میکنه و شما تماشا میکنین بچه ها. زنده باشین تا نواری بعد بچه ها.